бояд бо топ. Алишер Ҷалилов ҳамчун капитани Истиқлол ва Сергей Яворский капитани Бахш. Бози имрӯзаро дар баробари Абдулло Давлатов дар канорҳо кор мекунад ҳамчун доварон Исмоил Нуралиев ва Ғайрат Рӯзибоев, довари чорум Аслиддин Тағоев аст. ҳайати асосии Вахш барои бози имрӯза: дарвозабон рақами 40 Адам Ковач, дифогарон рақами 2 Сиёвуш Асронов, Сензах капитани даста Сергей Яворский, рақами 3 Тони Бикатал ва рақами 23 Муҳаммад Насков. Нимуфизатгарон 92 Сергей Цканян, 8 Эҳсон Бобоев, 20 Бенҷамин Ампонса, рақами 88 рақаи хати ҳуҷум ҳастин Константин Чорный, 11 Дмитро Биланок ва рақами 30 Нуриддин Ҳамроқулов. Сармураббии даста Зариф Усмонов. Истиқлол бо чунин ҳайати имрӯз бозӣ мекунад. Дарвозабон рақами 1 Никола Стошич, дифогарон рақами 19 Ахтам Назаров, рақами 15 Кирилл Суслов, 6 Амирбек Ҷурабоев, рақами 4 Марлен Чобанов. Нимуфизатгарон 33 Ҷозеф Окоро, 55 Манучер Сафаров, рақами 17 Эҳсони Паншанбе, рақами 10 Алишер Ҷалилов, 9 Рустам Соиров ва рақами 7 бошад Ризо Деҳқонӣ. Сармураббии даста Игорь Черевченко ва ин бозиро барои шумо шаҳр медиҳам меҳровари кишвар. се тағйирот аст дар ҳайати Истиқлол дар қиёс бо бозии муқобили Хуҷанд. дар ҳамон рақобат бояд қайд кард ки бисёр хуб худро дар канори майдон нишон дод Ахтам Назаров, ки ҳамчун нимуфизатгар бозӣ карда буд ва имрӯз ҷойгиршавии бозигаронро хоҳем дид. дар бозии гузашта бошад Содиқ Қурбонов дар ҳайати асосӣ буд барои мисол ва инчунин Табриз Исломов. бозӣ шурӯъ мешавад аз маркази майдон. тамошобин аз хотир расон мешавам. Истиқлол либосҳои сурх, Вахш бо пироҳанҳои сафед. дар чемпионати Тоҷикистон дастаи Вахш то ҳол ягон маротиба мағлуб нашудааст. дар садри ҷадвал қарор доранд. гарчанд ки имтиёзҳоишон баробар аст бо клуби марказии варзиш Артеш 27 имтиёзи дорад ҳарду ин даста. Истиқлол бо як бозӣ камтар 24 имтиёз. Эҳсони Паншанбе. ҳар даста дар розанаи трансфери фаъол буданд. айзамо фишор мерад Истиқлол. Ризо Деҳқонӣ тӯбро аз даст дод. фишори Истиқлол давом меёбад ва тӯбро ба ихтиёри хеш дигар бора бармегардонад Ахтам Назаров. Рустам ҳода бозӣ вард нашудааст муқобили Рустам Соиров. муборизаро давом медиҳад Рустам. дигар бора аввали Истиқлол бо тӯб. Амирбек Ҷурабоев, Эҳсони Паншанбе. қариб буд ки Дмитро Биланок тӯбро бигирад пас аз паси Амирбек Ҷурабоев. хавфнок пас иҷро гардид. мазарат инҷо на ин ки Амирбек, балки Эҳсони Паншанбе буд. дар маркази майдон ва иштибор омеган бозигарони Истиқлол. дигар бора тӯбро сер мешавад Вахш. воқеан ҳамчуне ки қайд кардем дар розанаи трансферӣ ҳар даста фаъол буданд. бозигарони зиёдро ҷалб карданд. аз ҷумла Истиқлол ки бозигарони пешинаи худро дигар бора баргардонд ба даста. аз ҷумла Манучер Сафаров, Эҳсони Паншанбе баргаштанд ба ҳайатҳои худ. бале буданд нафарона ки инчун тарки даста карданд. аз ҷумла Акбуҷе. аммо ба ҷои худ бозигарони нав ҷавоб мекунанд. мезанон дар ҳайати асосии Истиқлол 4 бозигари нав мушоҳида мешавад. аз ҷумла Кирилл Суслов, Марлен Чобанов ва Манучер ва инчунин Эҳсон. Вахш бошад. пеш аз ҳама метавонем қайд намоем ки аз Хуҷанд бозингар гирифт Сергей Сканиянро, ки ин бозингар вақти мавсими дуюм аст ки дар Хуҷанд худро танҳо аз тарафи мусбӣ нишон медиҳад. бозингари серзаҳмат аст дар майдон.
зон ба ҳуҷум мегузарад Вахш. ҳамроҳ Қулов. паси хатои тарафи Дмитрий Беланок. хост аз болои сари Асуслов тубро ирсол намояд, аммо муваффақ нашуд дар иҷроиши пас. Анучер. гарчанд ки мо чаманзори варзишгоҳи пахтакорро таъриф кардем, аммо майдон сахт аст. рости ҳамин чизро қайд кардам ки чаманзори нарм нест. аз равиши тӯб ҳам ин чиз мушоҳида мешавад. Бикатал. хато пас ҷӯр мекард Тони. бисёр бозӣ пуршиддат ва суратнок аст. бибинед ягон лаҳза тӯб дар маркази майдон нигоҳ дошта намешавад. Ҷурабоев. ин мавсим рақобати дуюми байни ҳамаи Истиқлол ва Вахш аст. дар бозии чемпионат онҳо 0-0 мусови бозӣ карда буданд. то дақиқаи панҷум албатта тӯб бештар дар ихтиёри Истиқлол аст. воқеан ҳам ҷадвали мусобиқа барои Истиқлол хело мушкил афтид. аксу ҳуҷуми Вахш аз тарафи рости майдон Беланок гузашта наметавонад. аз Кирилл Суслов. ва як бозингари дигари хуҷанд ҳам ба Истиқлол пайваст, яъне ки на танҳо Вахш бозингари хуҷандро гирифт, балки Истиқлол низ Шонпол Камолафер онҳо гирифтанд, ҳамлаваре ки дар марҳилаи аввал бисёр худро хуб муаррифӣ кард. Сканян наметавонад тӯбро гузаронад аз Ҷозеф Окоро. Алишер Ҷайлев тӯбро мегузарад ба Окоро. Рустам Соиров. партоби диагонали иҷро мекунад Окоро ба канори муқобил. Ахтам Назаров. бениҳоят хуб аз марказ мегузаронанд тӯбро бозигарони Истиқлол. зарбаи Алишер, аммо рост тарафи Адам Ковач тӯб меравад. Вахш яке аз серголтарин даставо аст феълан дар чемпионати Тоҷикистон. танҳо як даста дидан аз онҳо бештар боз аст. ин клуби марказии варзиш артиш аст. Рустам Соиров каме ақибтар монд ва Тони Бикатал имрӯз аз майдон берун мекунад. бартараф кард ин ҳолати хавфнокро. тасодуф буд, аммо тасодуфан қариб ки тӯб ба назди пои Рустам Соиров меомад ки як бар як мебаромад буд дарвозабон. Стошич сабаби фаъолнокии баланди Истиқлол дар авзонаи трансферӣ фаҳмо аст. онҳо дар лигаи чемпионҳои дуюм бозӣ мекарданд. имсол низ монанди соли гузашта ва рӯзҳои наздик аллакай дар Куала-Лумпур пойтахти Малайзия кора партоӣ доир мешавад. аллакай даъватномаҳоро гирифтанд намояндагони Истиқлол ва ҳамраи Гартадас. барои ин ҳайатро пурқувваттар карданд дар кор, азеро ки аз Истиқлол ва аз худи Гартадас низ вобастагӣ дорад мавқеи Тоҷикистон дар радамандии Конфедератсияи футболи Осиё. бояд ки онҳо имтиёз ба даст биёранд, то ки Тоҷикистон ба зинаҳои болотар равад барои мавсимҳои оянда дастаҳои бештари мо рохат ва мусобиқаҳои байналмилалӣ ба даст биёранд. гузариш аз канори чапи майдон. ампонса меафтад.
партовицканиам ба ҷаримагоҳ рафт мегардад инсо эҳсон бобоев катавтобро бармегарданд ба эҳсон ҳарорати ҳаво баланд аст дар шаҳри бухтан воқеан ҳам гарм аст яворский пасёли ҷаноби иҷро мекунад ба тарафи ости майдон агар офсайд набошад гузариши оли партов ба марказ вақте ки биланок холӣ буд дар нуқтаи 11 метра қоидаэронкунӣ нест офсайд қоидаэронкунӣ набуд ам офсайд на ин ки биланок балки Константин Чорный шуда буд аз дар нуқтаи 11 метра Муҳаммад Насков буд аз тарафи ости майдон ки тӯбро гузаронда буд Сеюш Асронов имрӯз дар мавқеи дифоъгари марказӣ бозӣ дорад. Ба назарам дар баробари Яворский паси ноаниқ аз ҷониби Константин Чорный дастаи бахш гуфтем ки дар як моҳи танаффус ду марҳилаи омодагиҳоро пушти сар карданд. тайёриҳояшон воқеан ҳам ҷиддӣ буд. инҷо бо як эҳсосоти ғазабнок сухан мекунад сӯи дои рақобат Табирбек Ҷурабоев. Йозеф Окоро осеб бардоштааст. маҷбур мешаванд бозигарон даъват намоянд ҳабибонро ба майдон. Чорный аслан чунон аз раст ки Окоро аз пушт ба Чорный бархӯрдааст, аммо дар такрор мушоҳида мешавад ки Чорный зимни афтиш бо даст ба рӯи бозигари истиқлол дадааст. кортизард мегирад Константин Чорный. маълум аст ки ин хандаи заҳрдор аст, хандаи эътирозӣ. воқеан Окоро ба пушт аз пушт назадааст ба Чорный. дар марҳилаи омодагиҳо дар Ӯзбекистон вахш бо дастаи Локомотиви Тошканд бозӣ кард. инчунин бо дастаи Хоразм ва Қизилқум. бо Хоразм 3-3 бозӣ карданд, бо Қизилқум 0-0 ва Локомотивро бошад 3-2 шикаст доданд. пеш аз он бошад як марҳилаи омодагиҳои худро дар Тоҷикистон баргузор карда буд дастаи вахш дар Сафеддара.
استقلال از جامعه‌های خارجی گذرانده بود در کشور بلاروس. مجلس بازی رفیقانه برگزار کردند. یعنی که فعلا هر دو دسته از لحاظ مالیوی، از لحاظ امکانیت ها و اقتدار پرقوترین دسته ها هم بگیم. اشتباه است این زمان، اما سری وقت دروازه‌بان بیشتر برآمده است. آدم کوچ توپ رو گرفت وگرنه رستم سویرف یک بر یک فرار میشد. امپونسا اویستا امپونسا از پای جورابوف بگذرد، اما این حرکت یکم خیلی تقریبا نمیبخشد هجومی دسته را. یاورسکی فشار نمیارد استقلال با دروازه‌بانی وحش اما موقع گرفتن ایستند. پرتاب آدم کوچ به نیمه میدان رقیب. جورابوف پایدار نکری در کنار میدان. آن طریق بازیگران وحش امکان دارند که استقلال زود با عکس هجوم گذارد. مارلن چابانوف پرتاب اجرا میکرد اما نوانیق هیچ کس نمیذارد این موقع میدان. در دقیقه‌های آخر توانسته ایستاده است استقلال کامبیناسیون جالب تشکیل کند. برای این اکتفا میکنند با پاس‌های دراز اما نوانیق. یاورسکی پرتاب امپونسا به طرف راست میدان بسیار خوب. پرتاب اولی یک فرصت برای وحش ضربه برمیگرداند ستاشیچ. چه امکانیت بود این زمان برای احسان بابویف و کی بود که چنین پسی ماهرانه را اجرا کرد. در حال به ما نشان داده می شود ظریف عثمانوف. چارنی بود، کنستانتین چارنی و همراه خلوف زده از ضربه مذکور. اولین امکانیتی گلزنی را پیدا میکرد وحش، اما ضربه نشاند و خوب اجرا گردید. اشتباه بازیگران وحش شکل استقلال به عکس هجوم میگذارد. فاول است البته. و چوبک است آدم کوچ سری وقت برآمد از جای خود و توپ رو زده از میدان بیرون کرد. برای دروازه‌بان آدم کوچ خیلی چندان باور ندارد، اما هم چوبک است و هم جایش خوب دارد. تنها دو دسته از وحشیده کمتر گل ساختند در چمپیونات تاجیکستان. این استقلال سمنگی 7 گل و رفشان 8 گل. وحش با کمی بیش شماره گل‌های برابر سر دادند 12 گلی. بسیار بجاری مگاه اما قلفون بورزه میبرد. اسرارف پس طرف اسکانیان بسیار خوب بازی میکنند با یک دیگر بازیگران وحش. اسرارف از توپ دور میکند جلیلوف را نمیتواند الشر جلیلوف چیکار کند مقابل سئوش اسرارف. پرتاب به طرف راستی میدان امپونسا مجبور میشود استقلال که دسته جمعانه دفاع کند. امپونسا پاس به طرف چپ اسکانیان
партои баланд иҷро мекард. Фурсат аст барои вахшайни замон, аммо Дмитра Биланок ҳеҷ интизор надошт ки туп то ба о мерасад. агар тупро коркард карда метавонист. бубинед, агар медонед дар ҳамин ҳолат чӣ вариант идеалӣ мешуд? бо як расиш тупро дуртар паст медод. онҷо Константин Чорный холӣ буд. Сканян бо мушкилӣ бартараф менамояд ин ҳуҷумро дастаи Истиқлол. Манучер Сафаров метавонад берун шудааст. Алишер Ҷалилов Сеуш Асаров қоидаи бозиро вайрон кардааст муқобили Алишер. Ризо умуман намоёнест ҳунарнамояни футболбоз. ҳоло ки Алишер Ҷалиловро мебинем, Рустам Соировро, аммо Ризо Деҳқониро на. пурра тумидиро кинро ба ихтиёри хеш мегирад Вахш. воқеан мизбонона бозӣ дорад онҳо. Чорный, Эҳсон Бобоев, Ампонса канори чапхоли буд. инҷо Сеуш Асаров тупро интизор аст. Назаров чӣ қадар ҷолиб бозӣ мекард. аҳтам ва дар офсайд гузоштанд Рустам Соировро. хатти дифои Вахш. Яворский иҷро мекунад зарбаи ҷарибавиро ва Сканян мегузарад ки топ аз майдон берун шавад. пешдастӣ мекунад дар ҳамин мубориза Жозеф Окоро. танҳо фишор оварда истода буд Рустам Соиров ва албатта ки бенатиҷа. Яворский ман хотирраса бошам тамошобини азиз ки дастаи Вахш шикастнопазир аст. қоидаи вайронкунӣ нест. аксул ҳуҷуми Истиқлол. Ризо Деҳқонӣ бисёр осон туп аз назди пою гирифта мешавад. ягон иштибоҳ нест. беҳтарин нишонзани Вахш Дмитра Биланок аст бо 5 гол. аз ӯ дида бештар як бозигари сехол гол задааст, аммо
ба ҳайси бозигари истиқлол гол задааст. Ҳамаи голҳояш ҳамчун бозигари Хуҷанд буд. Шонпол Камолафе 6 гол дорад. баробар бо Шеридин Бобои Фазравшан. Стошич мебинад ки вариантҳои пасдӣ дар наздикӣ нест. Барои тӯбро дуравон мекунад. Ҷурабоев Окоро аз масофаи дур зарба мезанад ва тӯб ҳамзамон дур аз дарвоза мегузарад. пайдо шудани рақибони ҳадди аққал баробар ба Истиқлол дар чемпионати дохилӣ албатта таъсиррасон ба рақобатпазирии дастаҳо низ мегардад ва хусусан таъсири мусбит ба худи Истиқлол мерасонад, то ки даста тавонад беҳтар омода шавад ба бозиҳои Лигаи Чемпионҳо. Надоштани рақиб баръакс таъсири манфӣ дорад. пойи вайронкунӣ буд дар канори майдон аз ҷониби бозигари Бахш. пойи худро хатарнок бардошта буд. андагосе бардошт Димитро Биланок. Димитро пеш аз анҷоми дуруст аст, пеш аз танаффус дар чемпионат дар бозии муқобили Равшан як голи бениҳоят ҷолиб ба савор расонид аз масофаи дур бо зарбаи тирвор, вақте ки бозӣ ба сӯи мусовӣ рафта истод. Биланок Эҳсон Алишер Ҷалилов тӯбро гузарад ба Амирбек Ҷурабоев. Эҳсони панҷшанбе тӯбро гум мекард, қоида вайронкунӣ нест. Скай мубориза мебарад бо Манучер Сафаров. Эҳсон ҳоям ба худ барнахестааст. Эҳсони панҷшанбе акнун бозиро давом мегирад. Манучер Сафаров Эҳсони панҷшанбе бениҳоят зебо аз байни пойҳои рақиб тӯбро мегузаранд. Эҳсон ва довар қоида вайронкунӣ ба қайд мегирад. Скарян аз пушт ба пои Эҳсони панҷшанбе зад. иддао дорад Скарян ба довар ба қарораш. Ки довар Алишер Ҷалилов партов ба ҷаримагоҳ. На, ҳеҷ кас зарба зада наметавонад. تعداد مخلصان زیاد شد در ورزشگاه. متاسفانه ما تنها طرفی را دیده ایستادیم که شماره مخلصان کم است، زیرا که آنجا آفتابزار است. طرفی سایه افکن پر است قریب از مخلصان. البته چنین سطح بازی ها ارزنده‌اند و طور زنده تماشا کردن.
довар танаффус медиҳад барои об нӯшидан аз туби гармии ҳаво. воқеан ҳам мушкил аст дар ин вақту соат бозӣ кардан ба футболбозон. дирӯз ҳам як бозӣ буд ки аз ҳисоби ҳарорати ҳаво дар макони гармтарин баргузор гардида буд дар ноҳияи 5 миёни Саройкамар ва Равшан. дар ҳавои рақобат 2-3 Равшан пирӯзӣ ба даст овард. Саройкамар арзанда воқеан ҳам хуб бозӣ карданд. 10 нафар гол задан ба дарвозаи Равшан. бохтар аз ҳисоби гармӣ баробар нест ба ноҳияи 5, аммо ба ҳар сурат мушкил аст. нурафканҳо рӯзҳои наздик агар иштибоҳ накунам дар варзишгоҳи пахтакор насб гардиданд. минбаъд имконият ҳаст ки бозиҳоро шабонгоҳ дур кардастанд ва гол мезанад қариб ба дарвозаи дастаи худ. Яворский ин пас набуд, ин рӯшод зарба буд, аммо шояд ки зери таъсири теладиҳии Рустам Соиров не барои чунин мубориза қоида вайронкунӣ фақат виса намешавад. бениҳоят хавфнок буд ин амалкард. вазъияти стандартии қаблии истиқлол хатарнок буд. ин навбат чӣ? ирсол Яворский аз ҳама баландтар ҷаиш мекунад. Резо Деҳқони тӯбро мемонад ки аз майдон берун шавад. ҳамаги як ҳамлаи хавфнок буд дар ҷараёни бозии имрӯза. ҳамон ҳолате ки Константин Чорни паси ҳаво иҷро кард ва як бар як баромада буд Нуриддин Амроқулов. ҳамон тӯбро рост тарафи дарвозабон зад. Бобоев ампосатро равон мекард тарафи Бикатал. ҷуфти дифоъгарони марказӣ бахш воқеан устувор ҳастанд, бехато қариб бозӣ мекунанд. Бикатал ва Яворский.
Яворский. Черный خوب بازی میکند. باید پاس بیاد طرف چپ. جوزف اوکورو قاعده بازی رو مقابل ویران میکند. اوضاع بودند که نسلی پنجشنبه میتواند بعد از سری گرد از پیوند داد. او در روزهای خیلی روزانه ترانسفری اعلام شد که احسان با استقلال دیگر برگشته است. گزارش خوبی است از طرف چپ. پرتاب با جریمه‌گاه. فرصت است این زمان. کنستانتین چورنی. خواست که از احسان پنجشنبه بگذارد کنستانتین چورنی، اما موفق نشد. اسکانیان چقدر اصول از مانوچهر سفر و از جوزف اوکورو فرار شد. او پرتابی رو برمیگرداند نیکولاس تاشیچ. اشاره میکند که نمیفهمد برای چی دوبار بازی رو مان کرد. کیریل سوسلوف بعدا پخش کرده است برای دیمیتر بیلانوف رو. دیمیتر بیلانوف بازی رو دوام دادن نمیتواند. تلفات برای میزبانان. رسولالله اسماعیلوف تیاری می‌بیند برای برآمدن به میدان. واقعا هم بیلانوف برای دسته شروع بازی مهم است. کوواچ نتوانست این رو درست قبول کند سرگی اسکانیان. و نهایت وقت 11 نفره میشود در میدان. این روزا بازی با انجام میرسد برای دیمیتر بیلانوف. متاسفانه با سبب اجباری پس اوکورو نمیگذارد.
соиров дақиқаҳои охир Истиқлол умуман ба ҳуҷум нагузаштааст, аммо дар навбати худ Вахш ҳам кам ҳамла карда истодааст. Мубориза бештар мушоҳида мешавад. паси андак сахттар иҷро мекард Окоро ва ҳеҷ имкон надорад Рустам, на инҷо Рустам нест, балки Алишер Ҷалилов дубро дарёб кунад. дар ҷадвали мусобиқаи Лигаи Олии Тоҷикистон Истиқлол ва Вахш дар ҳамсоягӣ бо якдигар қарор доранд. клуби марказии Вардиш Артеш аз рӯи нишонҳои иловагӣ дар зинаи аввал аст, Вахш дар зинаи дуюм ва Истиқлол дар зинаи сеюм. Аммо чуне ки қаблан қайд карда будам, Истиқлол як бозӣ дар захира дорад. Сиюш Асроров акун дар хати ҳуҷуми Вахш Нуриддин Амроқулов якҷо бо Сунатулло Исмоилов бозӣ мекунад. Эҳсон чап мезанад. Эҳсон Бобоев дар ҷустуҷӯи нафари озод. Эҳсони панҷшанбе. Манучер Сафаров наметавонад ки аз рақиб гузарад. Бояд андак содатар бозӣ мекард дар ҳамин ҳолат. Окоро дар прессинг қарор дорад. Ано илоҷ тӯбро ба аут мезанад. Сканян. Чорни. Қариб буд ки аз паҳлӯи Суслов тӯбро гузаронад ин футболбоз. پایدار کنیم نوبت مقابل امریبک جورابویف. متاسفانه دقیقه‌های آخری بازی چندان رنگین و جالب نیستند. ما هم او را کمتر مشاهده میکنیم و مجبور شدیم که با پاسدهی فوتبالبازان به یکدیگر اکتفا کنیم. نیکولاس توشیچ قرار بود که یک تحفه گرانبها بکند به دسته وخش، اما خوشبختانه برایش از این تحفه رقیبان استفاده برده نتوانستند. تو با دستی اوکورو میزند. همگی 2 دقیقه ما تا انجام یابی وقت قسمی اول ما چون که یاد داریم تنفس برای آموزشی بود برای این دوار اساس دارد حداقل 2 یا 3 دقیقه اضافه کند. اسکانیان محکم میکند پاسیو رو احسانی پنجشنبه.
Ампонса. Мефтад Ампонса мо қоидаи бозӣ вайрона шудааст. Алишер. қоидаи аз тарафи капитани Истиқлол. боз ҳам иддао сӯи довар. мурсалакай таваҷҷӯҳ ба тарафи дигари майдон кардем ки бархурд миёни Алишер ва Сиёш Асроров шуд. баъдан бо Ампонса. чӣ нақшае доштанд бозигарони вахш ки иҷро карда тавонистанд эҳтимол мехостанд ки туфали пас дан ба Асканян, партоб баъдан ба ҷалмангӯ иҷро бигардад. аммо ё Асканян тайёр набуд, намедонист нақшаро, ё пас ноаниқ иҷро шуд. ду дақиқа ова шуд ба қисми аввали рақобат. Константин Чёрный зарба мезанад. ба туп хуб расида натавонист. ҳатто фурсате кифоя дошт барои тӯбро манъ кардан, баъдан зарба задан, аммо хост ки бо аввалин расиши худ зарба анҷом диҳад. ин бозӣ низ метавонад ки то силсила зарбаҳои 11 метра давом кунад. аз эҳтимол дур нест. Ампонса. пас ба Эҳсон Бобоев. паси Эҳсон тарафи Асканян. ирсоли Эҳсон андак сахтар. ҳамин тариқ 2 дақиқа илова кардаи довар ҳам ба анҷом мерасанд. 0-0. вахш ва Истиқлол ба дарвозаи якдигар гол зада тавонистанд дар нимаи аввали рақобат. 15 дақиқа танаффус пас аз он бармегардем ва гузориши мустақими худро давом медиҳем. бо бимонед тамошобини азиз. мутмаинам ки нимаи дуюм боз ҳам ҷаззобтар мегузарад.
тамошобини азиз, шурӯъ мешавад нимаи дуюми рақобати марҳилаи чоракниҳоии ҷоми Тоҷикистон миёни дастаҳои Вахш ва Истиқлол. ҳисоб 0-0 аст. Дастаҳо ба задани гол даст наёфтанд. хотиррасон мешавем ки бозиҳо дар ҷоми Тоҷикистон ҳар марҳила аз як бозӣ иборат аст. яъне ки дастае ки ба марҳилаи навбатиро хоҳад пайдо мекунад дар натиҷаи рақобати имрӯза маълум мешавад. дар ин дастаҳо ягон тағйирот нест. бори дигар мухтасар бозингаронро ба шумо маърифӣ мекунем. Вахш Адам Ковач дарвозабон аст. дифоъгарон Сиёвуш Асроров, Сергей Яворский капитани даста аст. Тони Бекатал ва Муҳаммад Насков. хатти муҳофиза Сергей Сканян, Эҳсон Бобоев, Бенҷамин Ампонса ва Константин Чорный. дар хатти ҳуҷум бошад ба ҷои Дмитрий Билонов дар қисми аввал Сунатулло Исмоилов ва Ободзӣ даромад ва инчунин Нуриддин Ҳамроқулов. ҷоми Истиқлол зарба рост тарафи Адам Ковачро дорда мешавад. сармураббии дастаи Вахш Зариф Усмонов аст. Истиқлол ҳайаташ чунин аст. дарвозабон Николас Тошач, дифоъгарон Ахтам Назаров, Кирилл Суслов, Марлен Чубанов ва Ҷозеф Окоро. муфтиргарон Амирбек Ҷурабоев, Манучер Сафаров, Эҳсони Паншанбе, Алишер Ҷалилов ва амлаварон бошад Рустам Соиров, якҷо бо Ризо Деҳқони сармураббии даста, Игорь Черевченко. қоида вайрон кунӣ дар мавқеи бинёд хавфнок. воқеан ҳам пои худро баланд бардоштанд Понса. дар аз ду ба Эҳсони Паншанбе ва Алишер Ҷалилов. Алишер Ҷалилов бо пушташ тӯи дарвоза истода аз барои ӯ зарба нахоҳад зад. зарбаи Эҳсон топ мегӯяд тӯбро ҳаво аз ҳад баланд. ноаниқ. фаъол шурӯъ кард нимаи дуюмро дастаи меҳмон. Насков паси хуби ҷо карда наметавонад. Насков тасмими хуб дошта Эҳсон Бобоев барои ба Сергей Сканян паси ҷо кардан, аммо тӯбро то андозаи зарурӣ тобу натавонист. Эҳсон Яворский мегирад ин тӯбро бартараф кард. паси хавфнок дар намозаи Эҳсон Бобоев. Сунатулло Исмоилов мартоба тамони муқобил ки онҷо Сканян вақти шуда шавад. бале Сканян як бор зири Манучер Сафар дар қисми аввал чанд нафар аз ӯ гузашта буд. Партоп ҳеҷ касе нест ки зарба занад. Ампонса, Эҳсон Бобоев, Насков, пас ба марказ, Константин Чорный, Асроров ҳам шуда мешавад аз камери муқобил. бенатиҷа дар ҳамин гуна партобҳо албатта будани Дмитрий Билонов дар майдон манфиатбахш мегардид барои Вахш.
бузингаро қимати дуввум хуб бозӣ карда метавонад, аммо дар қисми аввал ӯ сед бардошт ва тарки майдон кард. раван дар нима аввали бозиам гуфтам ки ин талаффути калон аст барои дастаи Вахш. Ризо Деҳқонӣ бинобар дарди мушаки по худро ба замин мепартояд. агар ки қисмати пушти рони по бошад, фикр мекунам ки иваз карда мешавад, бозии давом да наметавонад. агар Ризо Деҳқонӣ бозиро давом да натавонад, ҳастанд нафарҳое ки метавонанд биро иваз кунанд дар ин мавқеъ, аз ҷумла Муҳаммад Раимов ё Шонпол Камолафе, вобаста аз он ки дар идомаи рақобат чиро мехоҳад Игор Черевченко. Яворский дар тарафи дасти майдон, Исмоилов зарба мезанад. Исмоилов чӣ гуна зарбаи хуб ва маҳкам рост зери тири дарвоза ва Стошич олӣ бармегардонад ин зарбаро. дигаро мутаваҷҷеҳ мешавем. аз ҳамин мавқеъ кам бозигарон тасмими зарбазанӣ мекунанд. сиёвуш ҳақназарӣ бозигари нави дигари Истиқлол ба ҷои Ризо Деҳқонӣ ба майдон ворид мешавад. Партома ҷармагоҳ аз бозигари Вахш зарба зад. қоида вайрон кунӣ муқобили Яворский, аммо Соиров дар ин бархӯрд осеби ҷиддитар бардошт. таърихан Истиқлол муқобили Вахш бениҳоят бозиҳои осон дорад. мо инҷо як назар ба омор кардем барои мушаххас кардан ки охирин маротиба кай Вахш Истиқлолро мағлуб кардааст.
پس معلوم میشود که در دوره بازی چمپیونات تاجیکستان آخرین مراتب وحش استقلال را سال 2011 مغلوب کرده است. مساوی 1-0. پس آن تصور کرد 14 سال بشود پیهم که استقلال یگان مرتبه در چمپیونات تاجیکستان از دست وحش مغلوب نمیگردد. اما امسال وحش از موسم دیگر سخت فرق کننده است. زیرا که هیئتش پرقوتر گردید، مبلغ گذاری برای دست زیادتر شد. تو سال 2011 هم هیئت وحش خوب بود. اولی توبرومانو کرد منوچهر سفارов. دوره‌ای که نومان حکیمов در این دسته بازی میکرد، همان سالها سال 2009-2010 گرانارزشترین بازیگر تاجیک ما از نومان حکیمov. پایده ایران کنین است اشاره میکرد داور. $250,000 ارزیابی میگردید همون سالها حمله‌وری دستانی وحش. اون وقت این مبلغ خیلی کم حساب میشه. ستاشیچ در قسم دیگه استقلال بازی رو تماما دیگر کرد. اسماعیل از طرف راست میدان رسید میشود. درحال پرتاب به انتظاری خدا ایران کنین از گرچه که افتی بازیگری وقت در جریمه‌گاه. رستم امپالسا فشار میراد به والچر جلیلوف. سال گذشته استقلال در جام تاجیکستان تا دوره نیمه‌نهایی رفته بود. نورالدین امراخولov بسیار خوب اینجا حرکت کرد، پیش دستی نمود. پرتابی او به جریمه‌گاه. فرصت است این زمان دروازه‌بان موقع خود را گم کرده است. مجبور میشن بازیکنان استقلال توپ را دور زنند. امپالسا یاورسکی پس طرفی راست اسماعیلوف باورناک بازی کرد. سواتلو رو باید کرد. احسان باباєв Tony Bikata پرتاب به جریمه‌گاه. تیاری داشته بود سواتلو برای
ضربه پوشتکی زدن اما توپ اندازه ضروری حموده نشد و آدم کوچ در داخل جریمه‌گاه توپ رو میگیره. در دقیقه اول قسم دوم فشار ما از استقلال بیشتر آورده و بعداً بخش البته به مهری پیشینه خود برگشت. ضربه کنجی کار میکرد بخش از همین وقت مشکل و خیلی خوب بازی کرد نورالدین امراخوف. فشار آورد بر دفاعگاه مرکزی استقلال او را مجبور کرد که به توپ رسد. در توپ جریمه‌گاه از یاورسکی توپ کرده بود. نه ایده دارم تلویزیونی استقلال به نظر من هم خیلی توپ یاورسکی رسیده بود. گرد بود حمله پیشتری وقتی شد نشد. توپ جریمه‌گاه به مسیر کاست انتونسا پخش میکرد توی جورابوف همون طرف جدول که استقلال و بخش قرار دارند عموما آسان نیست. گل به این رقابت با اسخط بازی میکند چون این دسته استرافشان را شکست داد. از طرف دیگر باشد حالا که یک اشتراکچی معلوم است در دور نیمه روشن است دیگرش امروز معلوم شود با شرطی که ریگر هولبوگ رو مغلوب نماید. ریگر با روشن در دور نیمه بازی میکند. بازیگزاری کرده باشد از کنج میدان. توپ جریمه‌گاه یاورسکی برمیگرداند. سمت الله مبارزه بود با احسان پنجشنبه. اوت کار کرد استقلال و احسان توپ رو میگذارد به احتم نظرف. هجوم نامتی بخش پاس به مرکز خیلی خوب. کنستانتین چورنی
خوش باید باراختر قرار برآورد دیر کرد کم او ناسکوف امپونسا دقیقیت نمیرسد به هر دو جانب. دقیقه 66 رقابت و آلان 0-0. اسرارов پرتابی طرفی مرکز یکی از فعالترین بازیگران و شخصی که از او بسیار چیزا بسیاری دارد در میدان به نظر من در این وقت مازن پونسا است. بسیاری ها مفتون بازی بیلانوگ هستند. یاورسکی اما به نظر من امپونسا نقش خیلی کامل دارد در بازی دسته. درست اشاره کرد رستم شریف یگان نفر به پیش نمیرود. اشیر تانیسیو شاد اشیر از تونی بیکتان باید هم صحبت کرده ایستادند. بازیگران هیئت ذخیروی بخش اینجا ابوبکر سلیمانوف یک جا با شاهزاد دولتов طبیعی بولیده دارند دوستان که بازی دستشان خوب است. احسان علیشیر از عقیب اومده توپ را از پای میگیرد بازیگری بخش اما دیگر باره توپ را رفت به میدان استقلال. احسان جناباев توپ را برمیگرداند به احسان پنجشنبه. پاسیولی جناب در اجرای احسان پنجشنبه اگر توپ را قبول کرده میتوانست کی است سیاوش حق نظری بود یا رستم کمال؟ امروخولов ضربه کنجی کار نکرد. داخلین بازیگر استقلال به توپ رسیده بود. یوسف بجرمگاه برطرف کرده می شود. امپونسا پرتابی امپونسا به طرف چپ. اسکانیان با زمین خوب دیده توپ را میپوشاند بازیگر استقلال. کارت زرد میگیرد منوچهر سفرов یا نه دست تنها برداشته بود. کفی دست همچون کارت زرد نمود.
bor to'p bartaraf etdi darvozabon Kostashich. Bu vaqt jo'dast boraga o'tadan. Parta Rustam So'yrov va tarafyosi maydon. Belyazze bu bozguzari karta başa zarba dar kur azar Farjum. Zarbanist. Amroqov bo'lsa iborat bu. Kirill Suslov. Bob uscì la Omecrat, Rosiveroro. Borga Kubat. Abdul Davlatov. ترتیب بازی‌های جام تاجیکستان چنین هستند. در صورت مساوی در وقت اساسی اکسترا تایم دویر بشود. 30 دقیقه پس از آن پنالتی‌ها. وقت در جام است کنیان. فرصت از علی زمان تو با نزد پای فاطمه اسماعیلov اومده بود اما در افساید قرار داشته است. الان اینجا بله درسته دیگه است فاطمه اسماعیلov. Ahtamazarov دیگر حرکت نمی‌کند. Hamroqulov می‌خواهد که توپ را در میدان گذاشته نمی‌تواند.
Мубурда дар маркази майдон. Ҷозеф Окоро сархам карда тӯбро мезанад. Аброхолов маҳкам мекунад роҳи ҳаракати ӯро. Федератсияҳо ва Стошич осон тӯбро ба даст мегирад. Соиров тӯбро мегиранд аз назди пои Сиёвуш ҳақназарӣ бозигари вахш, аммо ҳуҷуми Истиқлол давом меёбад. Партоби аз ҳад баланд. Реҷа Манучар Сафаров боз ҳам ба натиҷа. Чорный. Аброхолов. Насков пас на марказ. Асроров. Бозӣ комилан баробар аст дар майдон. Муҳаммад Насков бо тӯб. Насков пас ба марказ. Хост ки иҷро кунад аз байни дифоъгарон тарафи Амроқулов. Аммо тӯбро андак дуртар сар дода буд. Ҳақназарӣ. Эҳсон. танҳо як бозигарро иваз кардааст Черевченко дар ҳайати дастаи хуб. паси хато иҷро мекунад Кирилл Суслов. Амроқулов. Чорный. на инҷо бедарак тӯбро сар дод Светло Исмоилов. бояд Константин Чорный содатар бозӣ мекунад. паси ёди тарафи Светло. хати ҳамлаи Истиқлол рости андак заифтар омадааст. Рустам Соиров танҳо ҳаракат дорад. чӣ мешавад ки агар нафари дуюмро ворид созанд бидуни аз майдон гирифтани Рустам Соиров бо ду ҳавло фикр мекунам ки бозӣ беҳтар мешавад. аммо дарк мекунад Черевченко ки хати муҳофизаи вақт устувор аст барои марказро ҳам нигоҳ доштан дар кор аст. Шонпол Камолафе нафаре аст ки фикр мекунам метавонад бозиро пурқувваттар кунад. ҳақназарӣ оя бозӣ муқобилаш вайрон карда мешавад. Сиёвуш астро ба даст хатиб. Шонпол Камолафе ба ҷои Рустам Соиров ба бозӣ мегарад. зиёд имрӯз талош кард Рустам дар майдон.
و با جای بهترین نشانزن چمپیون با بازی می‌دارد. همزمان تصفیه شده می‌کنند با ابوبکر سلیمانوف که با جای محمد نصر با بازی دارد. بسیار تغییراتی عجیب زده که ابوبکر یونوفزدگر است، محمد نصر یاورسکی با کنار می‌رود به نظرم. اگر با کنار رود دفاعگر مرکزی میشه. سیاوش اسرارов با تولی بیکتاو در واقع دفاعگر مرکزی میستند، در طرف چپ باشد اسکنه هم بازی میکنه. همینطور هم است. اسم ابو فهمی افتاد منصور سفارف. بازیگذاری میکنند با سیاوش اسرارov سیدی اسکانیان. وقتی اصلی بازی نزدیک به انجام است. دقیقه 83 رقابت. استقلال چی در بازی مقابل خوجند قویزاد صرف کرد چی امروز این کارتی زرد است. روشاد واضح از پیراهن کسانسی 4 دقیقه قبل احسان پرشنبه و احسان اشاره میکرد که این تنها اولین قاعده رکنی من دوام رقابت بود درها مجازات داشت لازم است، اما لکه داوری میدان جایی که کارتی زرد رو برآورده. کارتو جریمه گو بریاد خفنور کسی از هوا رو مطمئن است نتوانست. نظرم که دیگر بازیکنان خود رو استقلال برای اکسترا تایم نگاه می‌دارد. در آخر رقابت
بازی گذشته خود رو مقابل پنچر در سفر انجام داده بود. نوبت بازی خانگی اما برای استقلال هر دو بازی ها در نتیجه قرعه پرتایی سفری افتاده. گزارش احتم نظرف که مدافع افتانده میشن از پا. در بازی مقابل خوجند گل یگانه استقلال رو معضل شیر جلیلوف زده. در دقیقه 41 رفته. اون گل جواب با ضربه دقیقی در راجع ریگا شکل داشت. Konstantin Черный هم یک از اوزاکاست برای این باشد در میدان. تقریبا سفارف ضربه کنجی کار میکند دسته. پنج دقیقه اعلام میشود با وقت اساسی رقابت. Şer Jalilov flash dobro bir tamirovat. Partoba Jarimago. Rost tarafı. Kovac. Tutmalı nişan. Ну, درست رو راه کرد در زمان وقت توی سیوش اسرارف و خود استقلال اوت کار کرد. احسان پاشا به تو رو گم کرد. احسان بوبویف تو مسیر میشه. خیلی رفت کنی نباید مقابل ابوبکر سلیمانov. دو نفر رو مخکم کردن ابوبکر رو بازیکن استقلال. هم اوکو رو پودروز کرد و هم علیشیر. رومیش جلیلوف و تبریز اسلاموف. و همچنین
Шарон Сулаймонов тайёрида истоданд барои баровардан ба майдон. Алишер Jalilov лангида. Азодон берун мешавад, аммо чун дастбанди капитаниро ба ҳеҷ кас намедиҳад, маълум аст ки бозиро давомда метавонад, яъне ки бармегардад ба майдон. зарба рости бо сар чавон хатарро набуд ҷӯ дарозаи иstiqlol, аммо стошичи мушкил тӯбро гирифт. Ампонса мубинед ки Хариб Бурабака Сулаймонов тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. дар мубориза бо Шонпол Камолов муваффақ гашт Яворский. Ахтам Назаров. Манучер. Пас тарафи Шонпол. ба танҳоӣ пеш медавад Шонпол Камолов, пас ба нуқтаи 11 метра хело хуб. Ва Эҳсон паси хато иҷро мекунад. Анак Сулуҷуми Вахш. Суатло Исмоилов меафтонад ҳамроҳ Қулов, аммо Суатло танҳо аст айни замон. Эҳсон Бобоев. Партоби Эҳсон. аз ҳаминҷо зарба задан ҳам мумкин аст. Зарба баландтар аз дарвоза. Сергей Сканян буд ки зарбаро иҷро кард. پنج دقیقه ilova کرده انجام رسیده. آخرین شانس برای گلزنی برای بخش بود. Ампонса. Тур мегузорад ба Сканян. садошаки довар ба он мешавад ва вақти асосии рақобат ба анҷом мерасад 0-0. аммо бозӣ оло ҳам давом дорад. моро экстра тайм интизор аст тамошобини азиз, чунон ҳам ғолиби ин ҷуфт маълум нагаштааст.
тамошобинони азиз, футболбозон бармегарданд ба майдон. Вақти асосии рақобати Истиқлол муқобили Вахш, аниқтараш Вахш Истиқлол 0-0 ба анҷом расид, аммо дар бозиҳои ҷом чунин натиҷа анҷоми бозӣ буда наметавонад, зеро ки ғолиб бояд маълум шавад. дар ҳайати Истиқлол якбора се бозингар иваз карда мешаванд ва дастбанди капитани худро Алишер Ҷелил фалаке ба Николас Тошич дод. фаҳмидан мумкин аст ки Алишер иваз мешавад. хоб ба ҷои Аҳтам Назаров ба бозӣ медорад Табризи Давлатмир, ба ҷои Алишер Ҷалилов Шаҳром Сулаймонов. ва нафари сеюм Робиш Ҷалилов ба ҷои Манучер Сафаров. дар ҳайати Вахш бошад, мо ягон тағйирот намебинем. дар ҳайати Вахш бояд қайд кард ки Фатуллоев аз дар ҳайати захиравиаш Дорҷон Тағоизода, Алишер Баротов, Шаҳзод Давлатов ва инчунин Сунатулло Азизов. ҳадди ақал ним соати дигар ин бозӣ давом мекунад. дар соати боз ҳам маълум наштани ғолиб силсила зарбаҳои 11 метра. дар қисми дуюм рости ягон шонси 100% голзанӣ дастаҳо надоштанд. дар ҳоле ки дар қисми аввал дар ихтиёри Нуриддин Абдулқоҳиев чунин фурсат буд. дар умум танҳо як чунин ҳолат буд дар рафти рақобат. чун қувваҳо баробар ҳастанд, хело мушкил аст пайдо кардани имконияти голзанӣ. бозоварон мекунад Эҳсон Бобоев муқобили Эҳсони Панҷшанбе.
Okoro. Pas ba Sharon Sulaymonov. Romish pas ba داخل جریمه‌گاه. کمی عقب‌تر ماند حق نظری. چون تغییر در حالت وقت نیست اکثر بازیکنان خسته هم شده. Sharon Sulaymonov توی بلند رو درست مان کردن نمیتواند. امپانسا چون منظر می‌استد که این بازیگر نمیدونم دو دیل دارد، اما در اصل توبوادیش بینیاد بلند است. تو هول مانند می‌دود که گویا اولی بازی است. کمالافه اوت. یکم قایده ویران کنین است. همراقلوف کوشش دارد که پرسینگ کند یوزف اوکورو را، موفق نشد و در ادامه رومیش جلف خود بازی رو مقابل اسکنن ویران میکند. بازیگذاری کرده نشد. ابوبکر سلیمانov پرتاب به طرف یاورسکی. احسان بوگویف канорҳоро тоза кард сармураббии истиқлол Игорь Черевченко. як нафарро ба майдон даровард ки бо қувваи тоза дар канори майдон бозӣ кунад. аз ҷумла Табрез ва Ромиш. Шаҳром Сулаймонов боша дар маркази майдон бозӣ мекунад. дағл бозӣ карда шуд муқобили Шаҳром Сулаймонов. бахшиш мефурсад ба Сиёш Асроров.
Нуриддин Амроқулов туро пеш мезанад. Камулафе. Ростчино гуфтем ки нафар метавонад ки ба майдон даромада бозиро беҳтар кунад, аммо то ба ҳол баръакси гуфтаҳои мо бозӣ дорад Шомхон Камулафе. бозии чемпиони Тоҷикистон ҳам ба ин дастаҳои мазкур бени аз ним гузашта буд. Вақте 0-0 бозӣ карданд. Ба ҳамин тариқ дуюм бозӣ пайҳам мешавад ки дастаҳо ба задани гол даст намеёбанд дар рӯзаи дигар. Тони Бикатал добро мегузарад ба Бакр Сулаймонов. добро гул карданд бозигарони ҳар дастаҳо. Табрез каме халал ҳастанд ба ҳаракатҳои Шаҳром Сулаймонов довар рақобат. Ҷурабоев пас ба воқеи холӣ, аммо аз ҳад дур истодааст Шаҳром Сулаймонов. ягон хеле имконоти тур ба даст овардан нест. ҳуҷумои бахшро Бакр Сулаймонов шурӯъ карда истодааст. ӯ аз хати дифоъ тубро мегирад, баъдан пеш меравад. Ампонса як нафарат беқоидаворонки тубро аз назди пӯй гирифтан хело мушкил аст. Эҳсон Бобоев пас ба Абубакр. چی قدر زیبا این فینتی ابوبکر رو ببینید ها. با همین جوانی اینقدر باوری بخش بازی میکند. اسکانیان معلوم است که میخواست ضربه بزند. اسماعیلوف گزارشی او توپ از میدان بیرون شد متاسفانه.
дастаҳо кам талош карда истоданд барои гол задан, яъне ки ташкил мекунанд ҳуҷумро, аммо ягон хел рушд дар ҳамла дида намешавад. аз рӯи имкониятҳои голзанӣ яке аз бенуртарин ва заифтарин бозиан ҳамин бозӣ аст. аммо инҷо байнобат гирифтан акро аст ки қувваҳо воқеан ҳам баробар ҳастанд. ҳақназарӣ пас ба Камолафе. Камолафе пеш ҳаракат мекунад. пас тарафи ҳақназарӣ, аммо ноанӣ. чанд хуба бозӣ дорад рости Шон-Пол Камолафе. ана акнун се бозингар дар ҳайати вахш тайёрӣ мебинам барои баромадан ба майдон. Тоҳир Тағоизодаро аз ҳаминҷо мебинам, Фатулло Фатуллоевро ва ҳамзамон Сунатулло Азизов. як ҳамлавар ва ду нимуҳофизатгарон. хоҳем дид ки онҳо чӣ тавр саҳм мегузоранд барои натиҷаи даста. Ампонсан добро мегузарад ба Яворский. дарҳол патоби Яворский тарафи Нуриддин Аброқулов. андак омад накард ба Нуриддин дар ҳамин мубориза. Ампонсан бисёр ҳам бозигари моҳир аст. Ампонса шахсан ба назари ман беҳтарин бозигари рақобат аст. тағйирот аз майдон гирифта бошад. ибтидо Нуриддин Аброқулов, ҳамчунин Эҳсон Бобоев. ва як нафари дигар бошад. тарки майдон мекунад Константин Чорный. Сатло Азизов дар хати ҳуҷум, Тоҳирҷон Тағоизода ва Фатулло Фатуллоев дар хати нимуҳофиза. қисми аввали изофӣ ба анҷом мерасад, то ҳам гол нест, 0-0. боз 15 дақиқаи дигари бозӣ моро интизор аст. хоҳем дид.
танаффус хотима меёбад. бозигарон аллакай ҷои худро ишғол карданд дар майдон. 15 дақиқа футболи дигар. Истиқлол дуюм бозӣ пайҳам дар ҷумҳури Тоҷикистон 120 дақиқа бозӣ мекунад. қаблан дар силсилазарбаҳои 11 метра онҳо муваффақ шуданд. агар имрӯз ҳам то ин марҳила бозӣ давом кунад, хоҳем дид ки то кадом андоза ба онҳо комёбӣ даст меёбад. ҳамаон тағйироте ки буд дар анҷоми нимаи аввали изофӣ анҷом дод сармураббии бахш якбора се нафарро иваз кард ва акнун дар ҳайати бахш низ бозигарон бо қувваи тоза ҳастанд. Камолафе Шомпо Камолафе медавад, ҳаракат мекунад, аммо ягон натиҷа нест. бозаш натиҷа бахш нест. дар ҳайрат аст аз бозии Камолафе. Черевченко футболбозро гирифтаанд барои дар лигаи чемпионот кӯмак расониданд. ӯ бошад дар бозии муқобили бахш коре карда наметавонад. иштибоҳ мекард Бакр. Камолафе боз ҳам боз сабаб мешавад ки Истиқлол тӯбро гум мекунад. чӣ қадар паси хуб пинҳонӣ дарк накарда то бозигаре ки дар канор истода буд. Партоп аз ҳад баланд, ҳеҷ кас нест аз ин тамоми майдон. Ромиш Ҷалилов Фатҳуллоев партоби дур иҷро мекунад тарафи Суратулло Азизов. Суратулло бархӯрдааст ба Николас Тошич. магар беҳуш шуд Никола. бинед сахт ба замин фаромада зад Николас Тошич бо сар. умедвор ҳастем ки Николас Тошич ягон ҳолати сахт нохуш рух надода дар ин бархӯрд. ду сол пеш охирин маротиба Истиқлол дар ҷоми Тоҷикистон ғолиб омада буд. дар вақти асосӣ 1-1 бозӣ карданд бо Равшан ва дар силсилаи зарбаҳои 11 метра бошад 4-2 зафар ёфтанд. онҷо дорем яке аз зарбаҳоро дарвозабони Равшан Евгений Гриценко иҷро кард ки натавонист
дохол ба худ наомадааст. Николас Тошич. худи вақш охирин маротиба дар ҷоми Тоҷикистон соли 2003 ғолиб омадааст. дар финал муқобили бошгоҳи Олимп Ансол бозӣ карда буданд. 3-1 зафар ёфтанд. соли пеш онҳо дар финал бо Хуҷанд бозӣ карда буданд 2002 сол. аммо аз Хуҷанд шикаст хӯрда. ба ҷои худ бармегардад Стошич. хуб аст, Никола бозиро давомда метавонад. чӣ норозигӣ баён карда истода аз тарафи комиссари рақобат Игорь Черевченко. Камолафе. ман фикр мекунам ки пас аз ин рақобат Черевченко дигар Камолаферо метавонад ки ба бозиҳо набарад. Жозеф Окоро корти зард мегирад. Асроров бозигузорӣ менамояд бо Тони Бикатал. Асроров, Абубакр Сулаймонов бовар мекунад ба ин бозигари ҷавон. мураббиёни вахш. ҷурабоев гузаришию аз канори чап холӣ мешавад. Табрез партови Табрезро бемиад осон мегирад. Яворский бисёр ором бозӣ мекард зимни фишори Сунатло Азизов. Николас Тошич эҳсон шавад Шаҳром тубашаро хуб қабул кард. Истод ки бо гумоне ки Табрез ҳаракатҳои давом медиҳад ва зарба мезанад. Табрез ҳам истода буд. ӯ зарбаро худ аз тарафи Шаҳром Сулаймонов интизор буд. Яворский партоби ба марказ. Окоро қариб буд ки тӯбро гум кунад. Сиёвиш Асроров андак ноаниқ бозӣ кард. бояд ки зудтар баргардад ба ҷои худ. Камолафе Фатулло паси ба тарафи рости майдон. тағои зуда тӯбро бармегардон ба Фатулло. Фатҳуллоев аммо аз зери пои Фатулло тӯб мегузарад. ҳақназарӣ тӯбро гум мекунад. Сканян, Абубакр Сулаймонов,
Фатуллоев пас ба марказ. Зарба дар кор аст, ниҳояти кор. партоби Абубакр аз ҷои худ як қадам пеш баромадан Николас Ашич тӯбро мегирад. бисёр маҳкам нигоҳ медорад Камолаферо Яворский. имкон медиҳад ки озод ҳаракат кунад. Ҷурабоев Ҳақназарӣ дигар бора Сиёвуш Ҳақназарӣ Табрез аз масофаи дур зарба мезанад. Моҳамед Фатуллоев фикр мекунам қайд кардан қадар шарт нест, аммо хотиррасон шудан барои ҷавонон дар кор аст. Фатуллоев имрӯз муқобили Собир Растерхуд бозӣ дорад. Камолаф тӯбро туҳфа мекунад ба Бахш. Тағоизода масофаи дур зарба мезанад. Моҳани Камолаф осеб бардошт магар. бале осеб бардоштааст. бозӣ давом меёбад. Дақиқаи охирин дар экстра тайм ва шояд ки ягон дақиқа дигар илова кунад довар, зеро ки таваққуф буд вақте ки 163 барошта буд. Тағоизода Ампонса бозӣ мекунад бо Толиби Катал. Асроров Яворский бисёр хуб комбинация ташкил мекунад дар ин замон Вахш. зарбаи ҷаримавӣ дар фарҷом ва фурсат барои Фатулло. худи
ё Сканя. Сканя тубро мегирад ба даст ва нигоҳ мекард Фатулоев. як дақиқа равод кунад. Довара ки бо ҳамин зарбаи ҷаримавӣ бозӣ хотима меёбад. ё бахш гол мезанаду бозӣ ба анҷом мерасад, ё дар сессия зарбаҳои 11 метра толаи касе баланд мекунад. воқеан ҳаман қисман розӣ ҳастам рӯзгорни Истиқлол. эҳсон дуруст ишора мекард, худро партофта буд Абубакр Сулаймонов. беразиши эҳсон. Сиёуш Асроров зарбаю ва чӣ қадар омад мекунад айни замон ба Истиқлол. Ту ба сутуни дарвоза мезанад. Оли Ҷалоб иҷро карда шуд зарба. Сантиметрҳо наҷот доданд Истиқлолро аз гол. бори дигар таваҷҷӯҳ мекунем. тӯбро тобон то андозаи зарурӣ андак омад накард. бовар дорам дили мухлисони Истиқлол дар ҳамин лаҳза зад. тамом тамошобини азиз, силсила зарбаҳои 11 метра. акнун бояд ки эҳсон то ҳол ишора карда истодааст ба даво рақобат ки ҳамон ҷо расиш набуд. бале мефаҳмам эҳсони панҷшанберо воқеъ чӣ кард ҳамон нарасида буд Абубакр Сулаймоновро. хулас акнун 5 нафарӣ интихоб мегарданд ва Яворский бо 106 муайян мекунад ки тарафи кам дарвоза зарба озода мешаванд ва ки аввалин шуда мезанад. лаҳзаҳои асостарини рақобат. پنج نفری اولین ضربه کننده انتخاب کرد در هیئت ارگستان. اولین شده بلغز توپ
سیاوش Асонов меравад. ду бозингари сертаҷрибадортарин дорад Бахш. Яке аз онҳо Сиёвуш Асонов аст. Дигаре Фатҳулло. Сиёвуш зиди Стошич. Здорово интизор аст. Давлатов. зарбаи Сиёвуш бо Паненка гол мезанад Асроров. чӣ қадар асабҳои устувор доштанд дар кор аст ки дар ҳамин гуна лаҳзаи ҳассос бозингар ҳамин зарбаро иҷро кунад. Паненка метавонад ки рӯҳан Стошичро шикаст диҳад. Ehsoni Panshanbe. Bagbar. Зарба бармегардонад. Адам Ковач. кӯдакони пушти дарвозаро бубинед. Нафаҳмам. онҳо ҳақ доранд бубинед истоданд. ин чиз дигар муҳим нест. аммо тан зарбаи аввал буд. ҳеҷ боки нест. Стошич як зарбаро баргардонад. Истиқол дақиқ зарба занад. Боз ҳам таносуб барқарор. пеш аз зарба напарид Ковач. То охир интизор шуд. Сканян аст. Бале. Сканян. Зарбаи Сканян. самти тӯбро пешгӯӣ карда тавонист. Стошич аммо сахт ба канор тӯбро равон кард. Сергей Сканян 2-0. Акнун зарбаи дуюми Истиқлол. Сиёвуш. Ҳақназарӣ. зарбаи ҳақназарӣ бисёр ором боварино иҷро мекунад. зарбаи худро Сиёвуш. зарбаро бармегардонад. Никола Стошич зарбаи Абубакр Сулаймоновро. баланд зад Абубакр. Стошич омода буд. Шаҳром Сулаймонов метавонад ки ҳисобро баробар кунад. Шаҳром зарбаи бармегардонад. Адам Ковач қаҳрамонӣ мекунад дарвозабони Вахш.
Стошич чизе аз дасташ меомад кард. акнун бояд ки Шаҳром гол мезад. аз сармураббӣ дар чунин ҳолатҳо ягон чӣ вобастагӣ надорад дигар. Стошич маҷбур аст боз баргардонад зарбаи рақибро. Тоҳирҷон Тағоизода зарбаи хуб дорад ин бозига. Тағоизода зарбаи дақиқ ғайриимкон барои баргардонӣ ба гӯшаи болои дарвоза мезанад ӯ. зарба аз дараҷаи номумкинҳо барои баргардонӣ. Шонпол Камолафе бениҳоят бад бозӣ кард пас аз баромаданаш ба майдон ва барои таассурот аз ҳад расво накардан бояд ки гол занад ҳатман. вагарна тамом силсила хотима меёбад. Камолафе зарбаи олиҷаноб мезанад. Камолафе сахт дақиқ ва акнун сахт умед бастан дар кор аст барои бозингарони Истиқлол ба Никола Стошич. зеро ки агар гол занад бозингари Вахш силсила хотима меёбад. Фатулло Фатуллоев ҳам инҷо метавонад ки Вахшро ба даври нимниҳоӣ барорад. Фатулло зарбаи ва гол. соли дуюм пайҳам Истиқлол наметавонад ба финали ҷоми Тоҷикистон барояд. Вахш бошад Истиқлолро аз идомаи мусобиқа маҳрум месозад. 4-2 дар силсилаи 11 метраҳо Вахш муваффақ мешавад ва номзади асосӣ мегардад барои ғалаба дар мусобиқа. чӣ қадар бозии вазнин, чӣ қадар бозии ҷолиб ва чӣ қадар асабҳо дар силсила зарбаҳои 11 метра. Фатулло Фатуллоев дар корномаи худ зиёд ин гуна бозиҳои муҳимро гузарондааст. барои ҳамин ӯ ҳеҷ тарсу ҳарос пеш аз зарба надошт. ғалаба ба мухлисони Вахш муборак бошад. барои мухлисони Истиқлол ягон хел ноумед шудан мумкин нест, зеро ки мубориза барои чемпионӣ дар Лигаи Олӣ давом меёбад ва аз ҳама муҳим Истиқлол дар Лигаи Чемпионҳо бозӣ мекунад ки онҷо метавонем ки якҷоя мухлисӣ кунем, чун мусобиқаи байналмилалӣ аст ва ин даста Тоҷикистонро муаррифӣ мекунад. тамошобинон аз дар ҳаминҷо гузориши мустақими мо аз варзишгоҳи пахтакори шаҳри Бохтар хотима меёбад. меҳрубони кишвар дон ки ин бозиро барои шумо шарҳ додам. барои таваҷҷӯҳатон арзи сипос. сарбаланду хонобод бошед. хайр.